ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, муштариёни шабакаи иҷтимоии Ҳомин 1. Бародарои гиромии ман, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Қулоб, маҳаллаи Даминзода, мана ҳамин хона. Дар ин тараф литсеи Тирко, болотар мерем мактаби 6. Ин тараф агар дасти чап гардем поёнтар боғи худ Талон, заправкаи Нуройл, роҳи Дарвоза, дар лаби ро маршрутҳои доимӣ аст. Территорияш беҳад территорияи хуб аст, бо дар назди хонатон мағоза будааст. داخل حولی میشیم. حولی امروزه ما 11 سوتیق زمینی نزدی حولیگی است. حجت‌ها 100% آماده‌اند. خانه با خشت پخته است. برای برداشتن آشیانه دیوم هم قوتناکیش میرسد. در این طرف مکان‌های یاری رسان. اول داخل خانه میشیم، بعداً این طرف نشونتون میدیم. نقشه خانه امروزه ما چنین است. یک خانه، دو خانه، سه خانه، چهار خانه. дар инҷа бошад ошхона, такхонаро нигоҳ кунем, пол гирифтагӣ, маналид рехтагӣ, роҳи баромад ба бом мехона, яъне оянда дiyum ошёна мегирен мекунеш, ила калонтар биридан проблема нест маналид рехтагӣ. Хона якуми мо мана ҳамин хона ба ҳисоб меравад. Ин хона якум аст. Байнаш бошад ҳаст хонаи дуюми мо. Дуюм хона. Сеюм хона. Чорум хона. монтажи барқшам карда, яъне монтажи светоно. Дар инҷа бошад ҳаст ошхона. Ошхонашам хеле хушрӯ. Аз хона баромадем, такхона ҳудуди 30 метри квадратие да, ҳам такхона. Дар ин бар ҷои холӣ дорад, буд якчанд дарахтҳои дигар шондагӣ. Дар инҷа як хона меяд. Ма нишонтон метам, мана ин диюм ҳуҷра. Ҳуҷраро нишонтон метам, дигар хитон чизе ки вақте ки хариден метавонем ки бикунеш. Инаш сеюм макони мо, боз тирезаам гузоштагӣ. Байнаш бошад ҳаст чорум макони мо. Нёке. Монтажи светош кадагӣ будай ҳамаи ҷӯша. Дар инҷа бошад ҳаст панҷум макони имрӯзаи мо. Байнаш бошад албатта ҳаст ҳоҷатхона. нархи хона имрӯза 750 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибмулкам мемонам, занг бизанед, муомила кунед, арзон мешавад. агар мехоҳед тиҷорат ё ки хизматрасониятонро дар шабакаҳои иҷтимоӣ пеш баред, пас ба шабакаи иҷтимоии Ҳомин 1 муроҷиат намоед. тиҷорати фурӯшӣ, хизматрасонии фурӯшӣ ё ин ки хонаи фурӯшӣ доред, метавонед ба мо муроҷиат кунед. рақамҳои мо 903 99 99 23. суроғаи офиси мо шаҳри Кулоб, чораҳаи Равшан, офиси 4 сӯ. саломат бошед.